мавзӯи дигар мусобиқаи варзишии дастави дар намуди футбол ки ба муносибати наврӯз роҳбарияти раёсат ташкил намуд бо чӣ натиҷаҳо хотима ёфт. гузориши навбатӣ аз ҷараёни мусобиқа маълумот медиҳад. тавре қаблан аз баргузории мусобиқаи варзишии даставии футбол маълумот додем. ин мусобиқа бахшида ба рӯзи байналмилалии наврӯз ташкил гардид ки ҳадафи он такмили маҳорати футболбозии ҳайати шахсии милитсияи суғд мебошад. дар мусобиқаи мазкур 14 дастаи шӯъбаву хадамотҳои дастгоҳи марказӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд дар ду зергурӯҳ байни ҳам бо тартиби системаи даврӣ маҳоратсанҷӣ карданд. 3 зинаи ифтихорӣ ва 4 дастаи беҳтарин. ҳамзамон маҳорати инфиродии футболбозон дар мавқеъҳои ҳамлагар, нимҳимоятгар, муҳофизатгар ва дарвозабон бояд муайян мешуд. футболбозони тими роҳбарият хадамоти пешгирии ҳуқуқ вайронкунӣ байни ноболиғону ҷавонон, шӯъбаи кадрҳо ва кор бо ҳайати шахсӣ ва дастаи маҷмӯавӣ аз ҳисоби кормандони шӯъбаҳои алоқат, таҳқиқ ва молия бартарияти варзишӣ нишон дода ба марҳилаи нима ниҳоӣ роҳ ёфтанд. хадамоти пешгирии ҳуқуқ вайронкунӣ байни ноболиғону ҷавонон баъди ғалаба аз болои дастаи шӯъбаи кадрҳо, тими роҳбарият баъди пирӯзӣ аз футболбозони дастаи маҷмӯавӣ ҳамчун садрнишини мусобиқа рохати бозии ниҳоиро ба даст оварданд. бозии ниҳоӣ дар майдончаи варзишии меҳмонхонаи парламенти шаҳри Хуҷанд доир гашт. қобили қайд аст ки дар ҷараёни мусобиқа дастаҳои хадамот ва роҳбарият дар давраи гурӯҳӣ бо ҳам сабқат намуда футболбозони хадамоти пешгирии ҳуқуқ вайронкунӣ байни ноболиғону ҷавонон дастаи роҳбариятро бо ҳисоби 2-1 шикаст дода буд. дар давраи ниҳоӣ низ омади варзишӣ насиби футболбозони хадамот гашт. ду қисмати асосии бозии мусовӣ 1-1 анҷом ёфт ва барои муайян кардани ғолиби мусобиқа довар методи варзишии ҳалкунанда задани зарбаи 11 метра таъин намуд. аз ҳисоби нишонрасии зарбаҳои 11 метра дастаи хадамоти пешгирии ҳуқуқ вайронкунӣ байни ноболиғону ҷавонон ғолиб омад. дар маросими ҷамъбастии мусобиқа роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд ғолибонро таҳният гуфта, мукофотҳои таъсиснамудаи кумитаи тадорукоти чорабинӣ, ҷом, медал, ифтихорнома ба варзишгарон тақдим гардид. ҳамчунин барои мусоидат дар ташкил ва баргузории мусобиқа шахсони масъул қадршиносӣ шуданд.